ҷое ки мо қарор дорем студияи телевизиони Азия аст. дар инҷо ҳамарӯза ровиёни барномаи иттилоотии навид нишаста барномаи навидро сабт менамоянд. барномаи навид ба ҷуз аз рӯзи истироҳатӣ ҳама рӯза нашр мегардад. гурӯҳи хабарнигорони симои мустақили якум бошад ба муносибати 20-солагии таъсисёбии ин телевизиони Азия барои табрикашон ҳозир шудем. имрӯз санаи 20 октябр ба таъсисёбии симои Азия 20 сол пур шуд. яъне соли 2000 дар шаҳри Хуҷанд телевизиони нав бо номи Азия фаъолияташро оғоз намуда буд. моҳи октябри ҳамон сол аз ҷониби Кумитаи телевизион ва радиошунавоӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон симои Азия дорои иҷозатнома ё худ литсензия гардид. аз он пас то ба имрӯз ин расонаи электронӣ барои пур кардани фазои иттилоотии вилояти Суғд саҳми босазо мегузорад. дар тӯли 20 сол дар мавҷи пахш будан, дар фазои иттилоотӣ будан ва дар ҳифзи амнияти иттилоотӣ ширкат варзидан, ин худаш як муваффақият аст. дуюм, доштани ҳайати эҷодӣ ва ҳайати техникӣ дар маҷмӯи кормандони беҳтарин дар телевизиони мо кор мекунанд, ин ҳам худ як муваффақияти назаррас ба фикри ман аст. сеюм, шарикони боэътимоди мо, ҳамкорон ки бо мо ҳар рӯз кор мекунанд, ҳамкорӣ мекунанд, лоиҳаҳо эҷод мекунем ва тамошобинони азизу гиромақадри мо ҳастанд ки дар маҷмӯъ 4 омили асоситарини муваффақияти мо аст. ҳаҷми пахши барномаҳои ширкати телевизион ва радиои Азия дар солҳои аввали фаъолияташ 9 соат буд. аз ин миқдор 4,5 соаташро барномаҳои хусусӣ ва 4,5 соати дигарашро барномаҳои аз худ карда шуда тартиб медиҳанд. соати пахши барномаҳо аз 2 қисм иборат аст, яъне пахши субҳгоҳӣ 3 соат ва бегоҳ 6 соат намоиш ба роҳ монда шуда буд. шурӯъ аз соли 2019 тибқи иҷозатномаи нави Кумитаи телевизион ва радиошунавоӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаҷми пахши барномаҳои Азия 2 маротиба зиёд карда шуда ба 18 соат баробар гардид. барномаҳо аз соати 6 субҳ оғоз шуда давоми рӯз намоиш дода то соати 24 шаб пахш карда мешаванд. усули пахш мавҷӣ буда ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва навоҳии гирду атрофи онро фарогир аст. теъдоди тамошобинонаш беш аз 500,000 нафарро ташкил медиҳад. гумон мекунам ки 20-солагӣ ҳанӯз синни ҷавонӣ аст. барои ҳамин он потенсиале ки то ҳол 100% ба кор бурда нашудааст, он потенсиалро боз аз нав бедор карда барои пешбурди фаъолият, барои боз ҳам боло бардоштани имиҷи телевизиони Азия ва боз ҳам мустаҳкам намудани ҷойгоҳи телевизион дар фазои иттилоотӣ дар байни дигар воситаҳои ахбори оммаи электронӣ боз ҳам кӯшиш кардан дар кор кардан дар кор. ва чӣ хеле ки дар табрикоти худ устоди азиз шоири озалаш гуфтанд, боқӣ фақат саломатӣ, кор кардан, эҷод кардан ва пеш бурдани фаъолияти хеш. ҳамаи кормандон ва тамошобинони азизро аз фурсати муносиб истифода бурда табрику таҳният мегӯям ва ҳамчунин ба ҳамаи шарикони мо, дӯстони мо ва аз ҷумла телевизиони симои мустақили якум арзи сипосу миннатдорӣ мекунам барои меҳрашон, барои таваҷҷӯҳашон нисбати телевизиони мо ва бошад ки дӯстии мо, ҳамкориҳои мо пайваста рушду нумӯ ёбанд ва дар маҷмӯъ барои пешравии ҳарду ширкат ва дигар телевизионҳои миқёси вилоят ва шаҳри Хуҷанд таманнои онро дорам ки ҳамеша дар дилу дидаи мардум бошем. ширкати телевизион ва радиои Азия имрӯз фазои идона дошт. баробари ворид шудан ба ин коргоҳ дастагулҳои тару тоза утоқи кории ҳар як корманди ин ширкатро ором медод. меҳмонон аз субҳи барвақт барои муборакбодии дӯстон, ҳамкорон ва телевизиони маҳбубашон меомаданд. ба соҳибони ҷашн гули сипосу номаи муборакбодӣ ҳадия мекарданд. номаи муборакбодӣ бароямон боиси фарах аст ки якҷоя бо телевизиони Азия дар ғановати маънавияти ҷомеа ва пуррасозии фазои иттилоотӣ хидматгузорем. дар ин кори пурмасъул нақши ин телевизиони мӯътамадро басо муҳим медонем. дар ин рӯзҳои тирамоҳи заррин телевизиони Азия аз 20-солагии таъсисёбии худ таҷлил дорад. ин ҷашнвории хотирмонро барои роҳбарият ва аҳли эҷодиву техникии телевизиони Азия самимона муборакбод мегӯем. барояшон боз 20-солаҳои дигари рушд ва эътимоди бештари ҷомеаро орзумандем. мо бо телевизиони Азия дӯсту ҳамкори боэътимод будем ва мемонем. ҷашнвори муборак дӯстони азиз. номаи муборакбодӣ аз номи симои мустақили якум
ҳамеша якум бошед ва ҳамеша симои маҳбуб бошед. Саломат бошед. ҳамеша ҳамин ҳамомо мана ин гуло мана ин тӯҳфаҳо мана канин акбарҷон саломат бошед. раиси раёсато аъзоми саломат бошед. саломат бошед. раҳматҳои калон. ин ҷавон Афзал Босолиев мебошад. дар Симои Азия беш аз 10 сол мешавад ки кор мекунад. Фаъолияташро ҳамчун хабарнигор оғоз намудааст. Мегӯяд Симои Азия барои журналистӣ касбӣ шудан ба ӯ хизмати бузург кардааст. ҳангоми иҷрои кор ва омӯхтани таҷриба дар ин макон ӯ тарбияи устодони бузургашро гирифта маҳорату қоидаи корро омӯхтааст. аз роҳбар сар карда аз Акон Акбаров, Рамзия Ҷӯраев ва Мунисатай ва муборизи Муҳаммад ҳастанд ки аз ҳар яки онҳо низ ман барои худ чизе омӯхтам ва ин барои минбаъда ҳамчун як журналист фаъолият кардани ман замина гузошт. намедонам то кадом андоза муваффақ шудам ё не. албатта ин баҳои тамошобин аст, вале ман фикр мекунам мактаби Азия мактаби бузург аст. рамзия ҷӯраева бошад сармуҳаррири телевизиони Азия мебошад. таҷрибаи кори ӯ дар ин даргоҳ наздик 18 солро ташкил медиҳад. ӯ аз давраҳои аввалини фаъолияташ ҳамчун хабарнигор ёдовар шуда мегӯяд ки бори аввал соли 2003 ҳангоми донишҷӯяш барои омода кардани сюжети иттилоотӣ бо наворбардор ба кӯча баромада буд. албатта ҳама чиз аз таҷриба мешавад. Азия барои ман мактаби бузург буд, чунки ман пас аз хатми донишгоҳ агар дар радиои Тирос ҳамчун хабарнигор кор карда бошам, инҷо омадам. инҷо албатта кори дастҷамона аст, ҳам наворбардор, ҳам ҳамроҳи танзимгар кору фаъолият мебарем ва дар ин ҷода аввал ман ба гузоришҳо вақте ки дар бораи ин ё он мавзӯъ гузориш омода мекардам, ин албатта барои ман як таҷриба буд. бо одамони гуногун ҳамсӯҳбат мешудам, бо рӯйдодҳои гуногун рӯбарӯ мешудем ва агар 10 сол ман дар кӯча ба қавли хабарнигор будам, бо ҳар гуна одамон вохӯрдем, бо ҳар гуна рӯйдодҳо рӯбарӯ мешудем ва ин албатта барои ман як таҷрибаи бузург буд ки ман дар анҳами Азия ҳаминро омӯхта мана имрӯз ҳамчун сармуҳаррир фаъолияти худамро идома медиҳам. غیر از برنامه‌های اطلاعاتی، شرکت تلویزیون و رادیوی آزیا برنامه‌های ادبی فرهنگی، معرفتی، اجتماعی و فراغتی را استحصال و پخش می‌نماید. هر صبح برنامه مستقیم سلام خوجان، داومی 2 ساعت با صحبت مهمانان کسب و کاری گوناگون، با بخش‌های رابطه با تماشابینان پخش می‌گردد. برنامه فرهنگی و فراغتی فرح نیز هر شام منظور تماشابینان است. برنامه تربیوی نیک و بد چیست؟ برای کودکان سنی مکتبی پیشبینی شده است. همزمان برنامه‌های معرفتی چشم جان، تاکشوی دنیای اندیشه ها، برنامه معرفتی و تربیوی الفبای سلامتی، لایحه تلویزیونی تریتوریا یومور و برنامه‌های حجوی گپ با اشتراک حجوینگاران و چهره‌های شناخته استراده منتظم تهیه و پخش می‌گردند. مبارز محمد دیرکتور برنامه‌های این تلویزیون از مکتب تربیه کادرهای تلویزیون آزیا با صمیمیت سخن گفت. азия ҳамчун шахсият симои муборизи муҳаммадро ҳадия кард барои бинандагони симои азия. азия ҳамчун агар шахсият гӯем, азия ҳамчун шахсият барои баланд бардоштани маърифати шахсии ман таъсири хеле калон расонид. албатта муборизи муҳаммадро шинохтанд ва азия ба ман имкон дод ки бо тафаккурҳои пешрафтатарини ҷомеа ҳамсӯҳбат бошам, сару кор гирифта бошам. азия ба ман имкон дод ки нигоҳи худро ба зиндагӣ дигар кунам аз ҷониби он ки ҳисси худбинии худро зер карда бошем, барои мардум хидмат кунем. зеро садову симо пешниҳод кардан ба мардум кори осон нест, масъулияти зиёдро талаб мекунад ва манфиатҳои шахсии худ яксу мемонад. در شرکت یکچند شعبه عمل میکند، از جمله شعبه اطلاعاتی، شعبه برنامه‌ها، تکنیکی، تجارتی، شعبه کادرها و محاسبات. برنامه‌های تلویزیونی آزیا اساساً با زبان تاجیکی پیشکش تماشابینان می‌گردد. جدول پخش برنامه‌ها با نظر داشته طبع و ذوق تماشابینان ترتیب داده شده است. تلویزیون آزیا نسل نوی تلویزیون است که با برنامه‌های جالب و رنگین و پرمضمون امروز جایگاه و بیننده خود را دارد و در جامعه شناخته و صاحب باوری گشته است. جنبه معاصر بودن و بیشتر به نسل فعال جامعه جوانان تکیه نموده برنامه‌های گوناگون تهیه نمودن یک خصوصیت خاص سیاست ایجادی این تلویزیون می باشد. از فرصت تأسیس و اولین افیر این تلویزیون امروز 20 سال سپری شد. در نزد تاریخ
ки ҳазорсолаҳо дидааст, шояд ин муҳлати кӯтоҳе бошад, аммо вақт дар телевизион бо сония ҳисоб мешавад. бинобар ин ҳар як сонияву дақиқаи фаъолияти ин телевизион фурсати рушди, такомул ва пешравӣ буд. гузориши мафнушкур ва насим раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.